программистон ма намедонам шумо аллакай шунавидем ё ки не, лекин чандин миллион пользователои ChatGPT аккаунтҳошона удалит кардесанд. Дар як ҷо 1 миллион, баъдан 2 миллион хес шумораи одамое ки аз ChatGPT аккаунтҳошона удалит карда ба Claude гузаштесанд. Сабабшаш шумо худтон метавонед як бор дар Google бизанед, бачаҳо новосиро бинед ки барои чӣ имена ҳамин кора одамо кардесанд. Ҳозир мо бисёр ба причинаш намегзарем ва инструксия ма шумо метавонем ки чӣ хел шумо метавонед ҳамаи даниётона аз ChatGPT ба Claude хушрӯ гузаронед. Хоб, барои ин мо медорем дар ChatGPT дар настройки. Мисол иҷода мо медонем ки памят гуфтани чиз ҳаста. Памятда ҳамаи чизое ки мо қатъиш гап задагием, ҳамаи амвора вай сахранид мекунад ба худаш. Барои ҳамин мо шутоби ҳамаи даниёмона бигирем, Claude мегзарем. Claude дар настройки медорем settings ва дар иҷа аллакай ҳамин Claude худаш як настройки зур кардан ки мо осон аз дигар нейронка метавонем даниёмона иҷада импортировать кунем. Мисол аз ҳаминҷа мо мекӯбем байни ҳамин переключать кардан мегирем. Иҷада бояд боша якта импорти данеҳо capabilities мисол медороем. Инаҳа иҷада мебинем ки ҳастае бачаҳо, ина import memory from your chat, generate memory from chat history, ҳамаи ҳамиҳо иҷада навиштагиам бачаҳо ва инаҳа ва инам иҷада шумо мебинед import memory from other AI providers. Имена ҳамин пункт мода дар кора бачаҳо. Ира Claude худаш специально барои ҳамин кард ки одамо вақти аз дигар нейронка ба иҷа мегзаранд, ҳамаи маълумотошонаш гузаронда битонанд. Иҷа включая маълумотҳои шахсӣ, проектҳо, чизе ки боша набошад. Чунки иҷада мо бисёр кор мекунем дар бораи ба ҳар намуд проектҳо бисёр кор мекунем ва шутоби ҳамаи ӯро як бора мо аз даст натем, ҳамаша ин тараф мегзаронем. Мисол ҳаминҷа start import меҷиқем бачаҳо. Иҷада як промпти пурра навиштагиай. Ҳамин промпта мо копия мекунем бачаҳо. Копия мекунем ва дар ChatGPT мемонем ҳаминҷада. Просто мемонемаш ва равон мекунем, камтарак интизор мешавем. ChatGPT ҳамаша формати хушрӯ карда ба мо равон мекунад. Хоб, вақте ки ҳамаша роӣ кард, мисол инаҳа медонад ки ман чӣ хели ответҳоро ажидат мекунам, ин инструкцияшай, шахсияти ман чӣ хели одамам, мисол номи ман Амирӣ мегӯяд, Амирӣ кодер, программист, interested in education, яъне ба забонҳои русӣ, англисӣ гап мезанад, кам-кам немисӣ, армениан, иҷаш хатое уже, лекин мо инро исправит мекунем. Мисол баъде ки ҳама амира кард, мо копия мекунем аз иҷа, оварда дар Claude мемонем. Ки ҷоеш ки шумода маъқул нест, шумо просто удалит мекунем. Мисол иҷада ина дар бораи ман Армения навиштам, ман армениан гап намезанам. Ҳама инаира удалит мекунем ва менависем ки and English. Мисол ба русияни метавонед шумо нависенаш бачаҳо, фарқ надорад. Мисол инаҳа чӣ хеле ки иҷа нимаш русӣ, нимаш англисӣ, ҳамира вақте ки нависед шумо ва add to memory мекунед. Тамом, ҳамаи ҳамин даниёи шумо импорт мешавад. даже дар бораи проектотон, дар бораи ҳамаш аллакай Claude меомӯзад ва шумо дальше коротона дар иҷа давом додан мегиред. Ин ҳозир аллакай памятча обновит кардесай, аз иҷа боша мо мисол ҳамаи даниёро гирифтем. баъзе даниё хато мешавад, барое ки даже дар байни гап ягон ошнотон ягон чӣ навиштагӣ боша аз аккаунти шумо, ҳамаша ӯ ҳисоб мекунад дар оҷа. Иҷа мисол бисёре чизое ки дар ман дахл надорад, лекин иро сразу ҳозир удалит мо иҷада ҷаб мекунем, и обновит мекунад памяти худша. Баъд дар памятиш бо мо менависем чиро удалит кардан дар кор, чиро мондан дар кор. Ҳозир мо фақат камтарак интизор мешавем. Хоб, инам мемориро, яъне хотираро обновит кард. Мо мебинем иҷада чӣ навиштагӣ аз иҷа, ҳамаш англисиай. Хоб, метавонед шумо урусиян иҷа бигӯед ки урусӣ нависед, иҷа барое ки промпт англисиай, ChatGPT маша англисӣ навишт. Шумо метавонед нависед ки дар охираш нависед ки напиши всё на русском. Ҷадани метавонед напиши всё на русском бигӯед. Мисол кадомеш ки удалит кардан дар кор, мисол биёед ҳозир мо мекӯем programming mentor, teacher, content creator, ки ҷоеш ки ман дар туғрӣ намегирад, ҳамонҷаша ҳозир мо удалит мекунем. Multilingual, some exposures, German, Armenian. Инаҳа дидӣ немисию армен ҳамиёро гирифт аллакай. Ҳамин мада дар кор нест. Наира меҷихем ва ами имена удалит менависем. Удали про немецкий и
армянский. Армянский. Инам хел. Менависем, барои ки иҷода немнависиву армянӣ навиштагиае. Ман ӯро гап намезанам. И хатогии ҳамун ChatGPT-я яъне. Баъди ки ра навиштем, рӯй кардем, камтарак интизор мешем, буквально ягон 10 сония. Ялакай худаш обновид мекунад, полностью айсар хотираша менависад. Ин ҳарчи хеле ки мебинед. Дигар нестай дар бораи ӯ, дар бораи немсиву армянӣ ягон гап нест уже дига. Фақат ҳаминҷода мековен гапҳои худтона, ки ҷояш чӣ навиштагиае, мисол дар бораи курси ман навиштагиае, дар бораи платформа, дар бораи китоб, дар бораи ҳамаи ҳамин навиштагиае. Ина Django Based LLM и ҳамун платформаи MyCourse. Дар бораи ҳамаи ҳамин навиштагиае бачо. Ва мебинем кадомаш маъқулае, кадомаш не шумода. Баъд тамом, мисол нера меҷихем see what Claude learned about you. Рӯиш мекунӣ. Полностью дар бораи шумо мегӯяд, ки чиро медонад, чиро не. Инам хеле бачакҳо шумо метавонед, ки полностью ай ChatGPT ба Claude гузаред ва ҳама маълумотҳои муҳимтона асосан гум накунед. Раҳмат барои видеоро то охир тамошо кардан. То видеоҳои дигар, хайр.